салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 21 сентябри соли 2024 мо баргаштем аз ноҳияи Ашт. онҷо семинар оиди хушпарварӣ, пистапарварӣ, моҳӣ парварӣ шудагӣ буд ва дар роҳ ман дар ёдам расид ки дар маҳаллаи Кӯптулуқи Қайроқум мо шоҳалаф доштему. аку Абдуғафор аз мо харидагӣ буду. ҳамин шоҳалафро як бор ратиба нишон дода будам дар шумо, ин қадар буд. баъд занг задам ки гуфт ки як ҳафта пеш даравидему. ман омадам гуфтам ки як ҳафта бо чӣ шудагӣ бошад. ана ҳамдиёрони азиз шоҳалаф мебошад. ана бинед валҷо наздиктар биёр камтара. ин шоҳалаф мебошад ки ба монанди ҷугори аст. дар як ин бисёр сола аст, то 10 сола меравад. шумо агар як решаашро шинонед дар як сол 20 мешавад. ин ҳамин тупака дидед, ҳамин тупак як реша буд. инҷа ҳоли мумкин 20-25 та реша шудагӣ. ин ҳозир бо то зимистон як зарави дига мешавад. ин аллакай ин қадар шудааст. чикаи қайд кардам, ин бисёр сола мебошад. як ташро ки шинондед бисёр мешавад, баъд аз вай бо бисёр мекунед. як та ҳеҷ вақт ҳакон гирифта намешонед, барои ки 10 солҳо мегузарад барои зиёд кардан. ҳамин Абдуғафор дар ҳамҷо ки мебинед 500 дона гирифтагӣ буд. мана 500 дона бинед шинондааст то онҷа. ва айни ҳол инро агар баҳор гирифта шинонад чанд гектар мешавад. 1 гектар мешудагист. решаашро бо ҷудо карда шинонад. дар як сол 6 маротиба медаравед. ин номаш шоҳ алаф, яъне аз калимаи агар лотинӣ ва англисӣ king grass номаш. ин тухм намекунад. ин ҳамин 1 метр ки шуд даравида дар гов метед. мана ина ман шиканам. мана ин ҷугори бори мулоимак. гов бениҳоят бо иштиҳои нағз мехӯрад. инро хушк карда мешавад, инро пресс карда мешавад, инро каҳ карда мешавад, инро силос карда мешавад, инро орд карда боз бо дигар маводо омехта карда дони мурғ карда мешавад. ман аллакай як чанд ҳазор дархост заказ қабул кардам. худо хоҳад моҳи феврал аз Туркия мебиёрам. кадоми хоҳад заказ мекунад моҳи ноябр пулашро метиҳаду феврал ман аз Туркия мебиёрам. ва мешинонед, бовар кунед, ин шоҳалаф проблемаи алафи шуморо ҳал мекунад. як сотиқ доштагӣ бошед.